салом тамошобинони арҷманд хабарҳои муҳими радиои озодиро аз рӯзи панҷшанбе 1 апрел тақдим мекунем додситонии суғд тафтиши парвандаи шаш сокини ноҳияи истаравшанро бо иттиҳоми фаъолият дар ҷамоати ансоруллоҳ анҷом дода ба додгоҳ фиристодааст ду нафари онҳо бистяк сол дошта моҳи феврал ба ҳангоми ба гуфтаи мақомот таблиғи ақоиди экстремистӣ боздошт шуданд мақомоти ҳифзи ҳуқуқи суғд мегӯянд ки амалиёти боздошти аъзои эҳтимолии созмони тундгарои ансоруллоҳ баъди соли гузашта кушта шудани як нозири милисаи шаҳри кони бодом авҷ гирифт додгоҳи олии тоҷикистон моҳи майи соли дҳазр2уда ҷамоати ансоруллоҳро ба феҳрасти созмонҳои ифротгарову террористӣ шомил кардааст бовар меравад ки ин созмонҳо ҳам мисли ҳаракати исломии ӯзбакистон дар хориҷ аз кишвар аз ҳисоби ҷангиёни зода дар осиёи марказӣ созмон ёфтааст раҳбарияти ҳизби наҳзати исломии тоҷикистон пахши наворҳои видеоии зидди аъзои ин ҳизбро маҳкум карда мегӯянд ки ин аъмол идомаи маъракаи хадамоти махсуси тоҷикистон дар чаҳорчӯби протоколи сидби0т аст муҳаммадалии ҳаид муовини раис мегӯяд ки ҳизби наҳзат ҳеҷ гуна хадамоти амнияти дохилӣ надорад ва пахши наворҳои видеоии бадномкунандаи аъзои ҳизб натиҷаи баръакс хоҳад дод мо барои интихобот омодагӣ мегирем бахшомон шобаҳомон дар маҷмӯъ кор вале бори дигар мегӯям ки ҳарон касоне ки душманӣ доранд бо мо касоне ки мехоҳанд ки ҳизби наҳзатро фалаш созанд иншоало ба мақсад нахоҳанд расид фақат ин ба оромӣ ба суботи ҷмури латмоод ахиран дар шабакаи интернет ду наворе пайдо шуд ки равобити ҷинсии як узви ҳизбро бозани бегона ва иртиботи ҳамҷинсгароёнаи узви дигари ҳизби наҳзатро ба намоиш мегузорад душанбеву теҳрон барои сохтмони пурраи нақби истиқлол созишномаи нав имзо карданд ин созиш дар ҷараёни сафари ахири вазири нақлиёт ба эрон ҳосил шудааст бар асоси ин созишнома мутахассисони эрон нахуст сурохиҳои обгузари нақб ва баъд роҳу қисматҳои ҳавогузари онро тармим карда пурра ба истифода хоҳанд дод баъди ба истифода дода шудани нақби истиқлол дар соли 2006 ҳамоно ҳаракати мошину роҳгузарҳо тавассути ин нақби пайвасткунандаи душанбе бо шимоли тоҷикистон дучори мушкили зиёд аст имрӯз дастаи равшани кӯлоб аз дасти алсувайқи умон шикаст хӯрд ва ҳамин тавр баъди па бозӣ бидуни имтиёз ширкаташро дар даври пҷуми ҷоми афк 2014 анҷом расонд ва дигар шонси гузариш ба даври навбати ҷоме аfкро надорад барои тамошои ин навор саре бизанед ба сайти интернетии радиои озодӣ шабакаҳои иҷтимоии фейсбoк twiттер yюtube ва ҳам замимаи телефони ҳамроҳи худ